Дар аэропорти Домодедово, дӯстон, гусел гусел мекунем ҳоҷиёра, иншааллоҳ. Кадмед ки рӯзи 28-ум то 3-юм сафар кардани ҳастӣ, дар Рамазон 15 рӯзи аввал, 15 рӯзи ахир, як моҳи пурра, иншоаллоҳ, метавонӣ бар ҳамин рақамҳои 915 442 16 73 занг бизанед. Моро мозир дар аэропорт. Албатта, не, не, эфир аст ку, пушти калата бинам. Не, тағоҷун, дер кард, як ду сол дер карайда. Мирди тамом. Анҷа донорский зона меган, агар ки ҳамҷа набоша, шумо дига моҳ монда наметонед. Акама дидам, худам шибушим дар сарам зад, акама. Он блестящий чи дар сари дига. Агар не, фоида надорад. Кал боша, нар бош. Не, шумо мақсад ҷои моҳгирӣ нест. Бачаҳо бовар, чанд сол пеш гуфтам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастед, тинҷи нази, Аллоҳ баракатон тиҳад. Дар Домодедово ка Ҳасан куҷо шид? Бачаҳо ки ҳаҷи умра мераванд, ҳаҷи умра ҳамроҳи мо, иншоаллоҳ, Рамазонро дар ҳамонҷа истироҳат мекунем. А бача, дига кал нестими? Не, мумкин нест. И донорский зона меган, яъне ки мӯҳи беҳиссиёт. Агар ки витамин намераса, ягон касалам меояд, ин дига ҳис намена, решаи ҳами хеле бидааст. Ай риш мегиранд, ай пеши бар, баъзе ай так каш мегиранд, мезананд, вай чикор мекунанд, мерезад. Ба он хотир имконият надорад. Ҳамин калимона меган, кали. Ҳоли, иншоаллоҳ, чи 4 моҳ ҳоли нав 40% бурмада. Не, не, 40% бур, оли фоиз бурмада, ай 100%. 88. Ҳоли, иншоаллоҳ, бо мебирояд. Бале. Меган кал. Не, оли ғавс мешавад, оли ё ғавс мешавад, чанд та бугӯ. А як реша чанд та мебурмада. Ина инҷо бовар мекунӣ, ки ин пушти сари ман ду бор чиндагӣ ай. Чиндагӣ да иҷа задагӣ. Ина бо бурмад. Як мо дига зангир набошем, се та яй миргон. Се зан дорӣ? Эй, машааллоҳ, эй, хуш ба ҳолат. Аллоҳ аку кина ки бихаб кунам, бо кадом онҷо хештавон бошад, да боло бизанем. Номер кал чи ака? Не, не, лучше нагу. Так, машааллоҳ. Шери нари. Беусу бесим бо акам бошад. Бародаро, ширкати Замзам ина ҳа. Ина ми рақамҳо скриншот кунед. Ина ми рақамҳо ҳастанд. Ина, дӯстон. Акаҷо, тағоҷон, бесам. Ина ми рақамҳо, ина 915 442 16 73, скриншот кунед, занг занед, иншоаллоҳ. 28 то 3 числа ҳамроҳи мо мерем. Ина 28 то 3, бародаро. Хуб. Хуб, бародаро. Бирафти, ака? Майли, паноҳи Худо. Мо бачаҳоро бисел кунем. Салом, хуб ҳастед? Надистем. Тамом, тамом. Бародаро, хоҳиш мекунам, ҳаминҷа бисёр ҳастед. Инҷа ҳамин экрану телефон там хеле ку. Дар рӯи ҳамин экран ду та бизанед. Ду та бизан, лайк мешавад. Яъне ки лайки ки одам бисёр не хел кунам, қати суҳбат кунам. Хонаи худо. Зани Умеда ёфтен? Умед кияй? Намедонам. Ҳар рӯз як кас гум мешавад. Ин ҳамин рӯи экран ду бор бизан. Тоза, не? Ғажда. Бобоҷон ҳоҷӣ, барои умра номерои телефон ҳозир 900 ки Руслан Давлатов навис, 915 442 16 73. Ҳаҷи умра касе боша, иншоаллоҳ, ҳамроҳи худ мерем, акай дафара тамошои ҷои муқаддас, зиёрат ҳамроҳи бобоҷон 88, иншоаллоҳ. Ак мо роҳо балад нестем ку, хай, баъзе ҷои секрете медонем, ки мерем, иншоаллоҳ, зиёрат мекунем. Адресош: метро Некрасовка, метро Беларусский, барои мӯи сарчаспунӣ. Дар Казан боше, дар Казан, дар Уфа боше, дар Уфа, Санкт Петербург. Иншалло, дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем. Машааллоҳ. Ина 415 442 16 73, ин ҳамҷа Самир нависагӣ шай. Аллоҳ баракат диҳад, Самирҷон. Бародаро, масъалаи ҳаҷ имрӯз чӣ гӯям? Чошид, ҳоҷӣ ҷавоб гуфт, занг. Телефона бардорам. Домулло Шарофиддин, акаи азизи қандам, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Эй бобоҷон, чӣ Эй, хай ака ҳоҷӣ бемеҳр ши дида. Галасо гогороид мекунем, ки худ суроғ намекунӣ. Аллоҳ мушкили мо мо осон кунад. алҳамду фаромӯш накардам. Аллоҳ хайрат. Мо ҳамҷа ҳоҷиёро гусел дорем, акай Туйчибек айдам, ҳамае ки дар Макка хизматат кард, гуфт акай ҳоҷия салом бугу. Шинохтум. Ҳо, дар эфирам ҳамҷа мардум ая дуои нек бутӣ. Ин тағои домулло Шарофдин аз шаҳри чи аст? Ай худи шаҳри Ҳисор кад намедонам. Тамоми дӯсто ва тамоми муслиминро Худо наҷоту муваффақу комёбу саодатманд. Алло дар ин дили шаб ҷамъи муслиминро Худованд хотимаро ба хайр гардонаш. Амин я роббал оламин. Машааллоҳ, ҷазакаллоҳ хайр, баракаллоҳу фикум ҳоҷӣ. Парвардигор сарбуландат кунад. Риш ҷазир нашта, биё ришта соз кунем бо бира. Ман иншоалло ба 28 ман худам сафар дорам. Аллоҳ кунаву Аллоҳ инаку ман ваъда наметим 100%. Аллоҳ кунаву соқ саломат бирам. Яке агар дастам расид, иншоалло аз ҳамунҷо даъватат мекунам, рост бипар биё. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Беҳад орзу дорам, ки Рамазон дар ҳамунҷо бошам, ма ки намедонам. Мега айги ҷои Ҳисора савол дода истодиян ако бачаҳо. Ай маркази Ҳисор аз деҳаи Бешбулоқ гардонам. Бешбулоқ. И тағои мо чӣ неста? И тағои мо чашмош нобиноанд. Аллоҳ мушкилиш осон кунад. Ин чӣ аст? Дар ҳамузи масҷид духӣ мефурӯшад. Хуб астӣ дига? Шукр, алҳамду. Дига зиндагиҳо чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулилло, дӯсти Худо. Чӣ ҳол дорӣ? Мо Худоро шукр хубем аст. Ҳама тинч соз, алҳамдулилло. Аки Туйчибек ҳам рафтест на? Намедонам ростӣ. Чӣ ҳол дорӣ? Ҳама тинч. Шумо чӣ ҳол дорӣ? Фазли Худо, ин ҳамҷа бачаҳо қатъи алҳамдулилло суҳбат кардаистем, алҳамдулилло. Шумо кадом акаи Замзам умра? Оҳо, ку мо ҳам ширкати Замзам чанд сол ба ҳамин кор карда истодем, ку ба ҳам як ширкат, алҳамдулилло. Аллоҳ як визаи дигар туғри мо накарда, ки умра бурем аки. Ин чӣ кор нарафтоди, дар Рамазон буд рафтодӣ ё ки кай буд, ман ёдам нест. Охири Рамазон буд, бо исона мегӯм, ки аввали Рамазон бурам. Машаалло, ман ҳамин аввали Рамазон худам рафтим, аки мегӯм, ку агар даст раса, иншоалло ваъда натин, ки рангам бо қам бо видеом кунӣ, бугӯ ки ваъда додӣ, да боло бизанам. Не, аки ма ба видео сару кор надорам ку. Машаалло, боло тарсун шудам дига, ҳамин ваъда метӣ, да боло мезанӣ. Эй, саломат боше. Бачаҳо чӣ хелан? Алҳамдулилло, чӣ дорӣ? Мусо. Алҳамдулилло, созанд, дӯсти Худо. Дар эфирм бачаҳо беҳурматӣ нашаванд, хориҷон беҳурматӣ нашава. Мардум дар эфир қатъи чақчақ дорам, қатъи акай Туйчибек суҳбат кунем. Ҳаққи ҳама дуогӯ бош. Хуб. Ассалому алайкум. Эй, шумо қори созӣ? Алло баракатон тия, бачаҳо. Алло баракатон тия, дӯстон. Касе ҳаҷи умра мерава ҳамроҳи мо дар Рамазон, 15 рӯзи аввалаш 1350 доллар, 15 рӯзи ахираш 1600 600 ё 650 доллар, як моҳаи пураш 1850 доллар, бародаро, як моҳ. Гостиницо ҳамаш медира, виза ҳамаш хуб аст. Ин ҳамин ширкати Замзами мо, ина Замзам дар пуштиёш навиштагия, диде? Бо чӣ бугум? Дига мара кал наги. Ҷун. Салому алайкум, пасози, алҳамдулилло, хуб. Ай Тоҷикистон чанд пул боша як моҳаш? Дар ҳамин рақамҳои ватсапи Замзам нависта, илтимос, дар ҳамин поён. Як моҳ ай Тоҷикистон ҳам фарзира мебаранд, аммо ай Тоҷикистон ҳам мебаранд фарзи, фарзи аз Москва мебаранд. Ай Тоҷикистон қори равон кун охир. Иншоалло қорира миннат намекунам, ӯ Рамазони гузаштагӣ роиш карда будам, алҳамдулилло, худам ҳамроҳи ба кӯмаки аввалаш Аллоҳ, ахираш Аллоҳ, баъд бародаро дастгирӣ карданд, ҷамъгир кардем, роиш кардем ҳамроҳи набераш, даже набераш буд, зиянаш буд, роиш кардем, омад. Аки имсол бо шароита мебинем, дӯстони азиз, ки бо чӣ кор кунем, ваъдаш нагуфтам, ки ваъда накунем, дар боло бизанем. Як моҳи Рамазон дар назар дорум. Як моҳи Рамазон, бародаро азиз, 1800 чанд доллар ба фикрам. Як моҳ. Бобо ҳоҷи красавчик шиде. Аллоҳ нигаҳбон. Саломат бошӣ, Руслан. Аллоҳ баракатон тия, иншоаллоҳ. Масъалаи ҳаҷи умра фаҳмиде, бачаҳо. Нигаҳ кунед. Ман ҳамун YouTube сайти умдро я бозна пиш. Эфири умдро. Эфири умдро я замон. Ҳозир як чиза нишонтон метим, бачаҳо, наброя, баъд бре, касе неброя, бре. Худо ҳоҷи дуо кун дар ҳаққи мо. Иншоаллоҳ, шумо низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, бародаро. Ҳамин қачаз мемонад. Намера мӯйс. Намереза мӯйсар. Не, бародар, тамом. Не, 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 дига. Дига намереза, тамом, бародар. Чӣ мереза, иншоаллоҳ, и ҳамра. Ака бобоҷон, ман кӯдакам майда дорум, бо дар кадом ҳаст? Ман дида Питерм и вид на жительство дорум, ҳаҷ рафтан чанд сума? Ака, яъне ки кӯдакат ай 2 сола боло боша, 100% мегиранд. Баъд ҳомиладор ай 5 моҳа боло боша, шуморо гусел иҷозат наметиҳанд парвоз кунед. Дар як ҳолат иҷозат метиҳанд, ки шумо тарафи Тоҷикистон равед. Аз шуморо ҳаҷ рафтан, сайёҳат ба ӯ мақсад, ҳолати ҳомиладорӣ, модарҷон, иҷозат нест. Ай 5 моҳа боло ша, поён ша, иҷозат ай. Мардак, ори ака, мӯи сара чанд бор шунонди, як бор ё ду бор? Ман як бор пеша шунондам, як бор ақиба шунондам, ду бор шунондагим, бачаҳо. Не, 7 моҳа боша намешавад, 7 моҳа боша иҷозат наметиҳам. Идро эфири ман. Хуб, шумо рафтаест, ака, чучибе? Чанд каси гавон? Аллоҳ, не, худтон рафтаести? Не, ман 16 мерам. 16-ҳам. Комила рӯй. Ай мо 28-ум ё сеюм дорем, баъд бо 13-ҳам дорем. 28-ум. Ҳам 28-ум. Чанд рӯзааш? 15 рӯза аст. 15 рӯзи моҳи аввал, 15 рӯзи моҳи ахир ва як моҳаи пурра. Як моҳ чанд пула? 1800 доллар бошад. Ай шумо чанд сума? 1849 рӯза. Акл не, ай мо як моҳ. Адрама бестан охир. Ҳав, ай шумо нахран, ай чизе. Шумо гастиса касо. Гастисои шумо куҷоанд? Бату. Ай мо инами пеши чи ай ку Инфинити бараст, ҳамун кӯчаи Сангака. Мо ҳамҷа, яъне ки мо қарибем, ба ҳамон хотир ай мо ҳама вақт хайдия ширкатҳо камакак қиматтар аст, 100 доллар, 200 доллар. О. Не, Инфинити худаш не. Даҳо, да баршед. О. Бо нагам да иҷа Инфинити гуфти да инҷа. О, Инфинити известный айда, мақсад турком бисёр ҷа. Ай Аллоҳ. Мунаш я замон, бачаҳо, ҳозир дига ҳадса нишонтон метиҳем. Мина. Бачаҳо, ҳозир ҳадса нишонтон метиҳем, ҳамин кора мекунем. Дига ҳадса нишонтон метиҳем. Мина. Ин ҳамия диде, бародаро. Ин ҳами эфири ман рафта иста, дидеш? Ин ҳами телефона диде? Ин ҳар кадмет ки инам телефона қабиди, дӯстони азиз. Дар рӯи экран аку ду бор бизан, ина инта бизан ду бор, ё ки не хе бизана. Бачи, ду бор бизанед, лайк мешавад, дидӣ? Ана михе лайк муне, бародаро. Лайк мунеда, ахо одам бисёр шава. Лайк бизанам. Ютуби бобоҷон 88 бизан. Не, номер штати. Делал или нет? Он тебе зулм сделал или нет? Зулм че нафаҳмидем. Ассалому алайкум, бобоҷон. 28 чанд сум 15 рӯзи ай Душанбе рейс? Дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, хоҳиш мекунам. Кадмет ками мехоҳи ҳаҷ, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Мӯи сар оли ғавс мешава, оли нав ай 100%, 40% зибр омада. Сабр кунед, э бародаро, ҳамин мӯи сар ман аз нол сар кардам, ҳамин нишонтия қати шумо аз нол. Туғрӣ чӣ хел кал кардам, чӣ хел часпондам, чӣ хел азоб кашидам, аз нол шуморо нишон додам. Сабр кунед, оли шурӯъ мешавад, сабр кунед, оли. Аллоҳ ҳамата насиб кунад. Аллоҳ ҳамата насиб кунад. Аллоҳ. Ки шумо дар акаҷон роҳи сафед? Ҳаққи мо дуогӯ бош, акаҷон. Аллоҳ нигаҳбон. Хуб, ҷониш, ягон камдӣ боша, бахшиш. Ассалому алайкум, ака. Ҳами одамои бедокумент мешава бирава ай Москва? Бедокумент мешава, аммо выдворение, запрет, чӣ мегам, бо сигашай, депортация боша, ай дур омада намемонӣ. Ай спокойно мегзаре, мере. Як ключ те без имя. Барои чӣ? Ассалому алайкум, ака. Ҳами одамои бедокумент гуфтем. Хуб, бародарои азиз, Аллоҳ хайр кунад, раҳмат. Дигар манам лайк гуфтам, чор кас лайк. Ҳами телефон то ду бор бизанед, лайк шавад, одам бисёр шавад, чақчақ. Самир. Бародаро, гапҳои қабеҳ, касеш қабеҳ менависа, Аллоҳ ҳидоят кунад. Мо хонаи худогон мезанем, Абхазия мешава рафта. Мо фақат ай Россия, ай Дамадед равон мекунем, тамом. Хуб, рӯи сафед. Ҳали рави, рави, биё. Инам тарави. Рави, ин сафед. Мара нигоҳ. Ҳамта дасти рост рави. Била рави, рафт. Рафтанги ман нишонатон мекунам. Ошно. Ина. То уна уҷа рави, уҷа занаки мардаки дора рави. Дар канса рави. Мондагиш худаш. Бале, худаш мисли ҳамин мӯи сари оригинал мешавад. Равед, ҳамун канса равед. Ҳо, ҳо, равед. Ҳо, ҳамҷа нигаҳ кунед, туалета. Ҷо рафт. Янга. Ина, ина, иҷа, иҷа, иҷа. Ина иҷа занаке, иш мардаки. Уважаемые дамы и господа, это компания Мурада пеш часпонде пагиё мебуроя. Бале, бале, пасингиё мебуроя, бародаро, пасингиё ҳамаш бурмадагиам, бародари азиз. Бародари азиз, ман эфира қатъ мекунам, ҳоҷиёра гусел карда истодам. Чанд сум шида бобор? Барои граждан, барои граждании Россия ва Тоҷикистон ҳардуш яган. Ҳардуш яган. Хуб, билет чанд сум? Билет, бародарои азиз, аз гиҷо? Аз Тоҷикистон. Хулоса ки ҳамин дар ҳамин рақамҳо дар поён Самир сохранить кардаги 915 442 16 73 ҳаҷи умра. WhatsApp-ш нависе, иншоалло шуморо ҷавоб мегӯям. Кор нест, кори чӣ? Ман баъди агар ки эфирам сохранить кардам, бародаро, агар дар YouTube бимона ҳамин эфири ман, комментарияро бинед, рақамҳои ҳаҷи умра навиштагиам. Хуб, ай Санкт Петербург мо не, Санкт Петербург мепарем, Москва меоя, ай Москва парвоз мекунем. Хуб, Аллоҳ ҳидоятат куна, Аллоҳ ҳидоят куна. Антон, фақат нест. Хуб, чанд сум билет? Билети ҳаҷи умра чанд сумон? Ай 15 рӯзи аввалаш 1350 доллар, 15 рӯзи ахираш 1650 доллар, як моҳи пираш 1850 доллар, дӯстон. Додарҷон, ҳаҷи фарзӣ чанд? Ҳаҷи фарзӣ 4800 доллар. Ҳаҷи фарзӣ 4800 доллар. Номрои маъруф ати ҳоҷӣ иҷозат надорам, номроша дорам, иҷозат надорам, яъне ки бисёр занг мезанам, мега ягон каса натиешо, Аллоҳ хайртон тия. Хуб, бародарои азиз, чизе буд, ман суҳбат чӣ кардам? Чӣ кинем? Ҳоҷӣ, сел кунем. Қариб мадиян мегӯм, қабул шуд. Бародари азиз, ман эфира мекушам, иншоаллоҳ боз баъдтарак суҳбат мекунем. Аллоҳ ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад, ягон камбудӣ боша, бахшиш. Парҳои сар кама, ман худам ҳамин хел часпондум шу, бародаро, барои сари мо дамбалай дамаш меган чишай, ба он хотир. Машааллоҳ, аллоҳ хайртон хав, дар ҳақ мо дуо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.